Ассалому алайкум дӯстони азиз, ба шумо билетҳои арзон дар кор бошад. Марҳамат ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг занед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Чӣ? Шумо пистолет харидед. На та рақс ӯ барои кафтаҳои бонк харидагиад, барои парондан. Рақс кардан биёд, ман меём. Саъдӣ! Э Саъдӣ! Шавҳарам. Чӣ? Шавҳарам? Э Саъдӣ, ма туфли чинохтамӣ. Э рафиқ шуда корами хелими, а? Як бор боле ҳамин бомба буромадам барои кафтарпарварӣ. Ту омада зани ман қатъи ҳаминҷа истодӣ, а? Муқимҷон. Э Саъдӣ! Муқим. Ту рафиқи дӯстира медонӣ, ту қиёнат кардӣ ту. Э Саъдӣ! Э Саъдӣ инҷа бузан. Инҷа бузан. Э расу кун. Э тура. Саъдӣ, ман туро бовар доштам. Ман туро бовар доштам, Саъдӣ. Мардак. Мардак, агар шумо ҳамихе кадан гиреку, берафиқ мемонем. Ана баъд ҳамихел карда динаша бовардам. Шумо ки овардед инҷа? Ман завҷам овардам. Завҷатон? Шумо киро овардед? Ман худам трактор меронам. Тракторист шумо. Ман? Шумо модаратон таваллуд мекунад? Шумо аҷоиб одам будед. Модарам не, манам завҷам овардам инҷа. Таваллуд кардам? Не, ҳола интизор шуда истодиам манам. Чӣ хел майда чой ба аз они ман бачаҳо, ман камтар якам вайда, сал зиқмам. Чӣ? Барои чӣ зиқ шумо? Фаҳмидам. Якум фарзанд барои ҳамин бошад. Пешпазак нашавед. Соли гузашта занак таваллуд карда буд. 11-умаш духтар. Ҳайн данзна? Чандин фолбино табибо рафтам. Ҳамин таърию намиба нашинед гуфтам. Дубай рафтам, Қумба. Писар шавад гуфтада. Ала ини интизор ҳастам, агар ҳамин рӯзам духтар шавад, ман намедонам худама чӣ кор мекунам, ё вая чӣ кор мекунам, ё вая чӣ кор мекунам. Фаҳмидед? Агар ба ногу ягон писар шуда монад аз они шумо, ҳамин як писар ба ду духтар бартер ба чӣ хел шумо? Монед ин гапотон. Хеле намешад ака. Тоба. Ман ани ман. Баръакс аст. Ани шумо духтар гуфтед ми? Ани ман ҳамаш писар шудааст. И қандатон занеди. Шумо ба Худованд қада додагӣ несту, дига ҳама чиза додагӣ будааст. Худо ба шукр мекунам. Шумо чапана шидагӣ устод. Ассалому алайкум. Хоҳарҷон, чӣ шуд аз они ман? Исмоилов кия? Исмоилов? Ман зани ман таваллуд кард. Зани ман таваллуд кард. Мумкин аст шуморо ҳамин? Чӣ гап бошад? Хурсанд мерада ака. Ба фикрам занашон таваллуд кард, ба фикрам. Бачадор шид. Чӣ гап шуд, духтурҷон? Акаҷон, бахшиши зиёд ҳамдардима қабул кунед. Вақти зантон таваллуд карданда гузашт. Занум гузашт? Чӣ гап, чӣ гап? Чӣ гап, чӣ гап? Я хурсандия бошад. Ин ба фикрам ашки шодӣ кардам ва ё. Не, ашки шодӣ ин хел намешавад. Вай нигоҳ кунед, бари ҷомаш ки то пок кард чашмаша, як фақир об шуд. Не, ё то фаҳмем чӣ? Биёед, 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 намерем. Чӣ бигӯед? Чӣ? Боли ин корба рафта намешавад, гирияҳош бисёр бадвоӣ мешавад. Баланди бадан? Э ҳамин духтар чие гуфту ҳамин чи? Ҳамин бечора дилашон об карда, ҳамин духтар баромада. Ким чӣ гуфта? На кори нағз нашуда. Мегӯм дугоник таваллуд карда бошад. Не, ба фикрам худашон таваллуд карда. Гузаред, гузаред, гузаред. Чӣ шуд? Тақдир ҳамин буда ака. Акаҷон, акаҷон, шуморо ҳамин мумкин аст? Акаҷон зиқ нашавед, зиқ нашавед. Бандагӣ, бандагӣ. Дигаша мегиред. Бахшиш, бахшиш, акаҷон, зани шумо сиҳату саломата. Вай одаме гуфтум ку вай гузаштаги, вай дига одама. Зани шумо дугоник таваллуд кард. Ягон чи сафедӣ метиҳен ма? Не, апа, ҳамин мурд гуфтӣ, мурд. Гӯш кунед. Биё шонгон басбозӣ, прикастяк. Майли. Касе бойдод? Не, прикастяк не. Агар пул хати. Ола отам як қарз касе ки бурд ку, анам пул метаба. Қарздор мешавад? Ҳо. Ай отам пул мегирем, метем. Биё ман бозӣ кунам, бозӣ кунам. Э, даша ту бозӣ накун. Бирак ту пуфак бозӣ кун. Ман отам як пул мегирам, ман метум ту. Ман натем. Мада пул мета, тра намет. Мара метам. Мада пул мета якун. Чунгон бас какой приказ. Э, даша. Э, ман бридам, фармон дед, ана ман бридам. Чунгон бас какой приказ. Э, гум кунам, бозӣ. Аста ман бозӣ дорам, чӣ мегӯ? Отам мегӯ, ман бозӣ мекунам, мекунам бозӣ. Ман ҳақиқатан нагуфтам ки ҳамина наёр ки ман агон та мехӯраем. Ина хуб, хуб шид. Фаҳмидӣ? Ман отам мегӯ пул намета. Майла, мора натам, тира бутам. Мара пул мета. Бозӣ ки чунгон бас какой приказ. Ман ду бор савол метам. Ду бор савол метам. Бира гум ша пом хӯрда сам мезанам бу тозӣ. Чӣ гапай? Э, ота ҳама бозӣ намемона. Хаб ки бозӣ бозӣ. Овозутон давом қиди кӯчаро рафтесай. Хай най мо чунгон бас бозӣ касем я байни байни бозӣ да медора. Хаб ки мезанам. Як гудкои капи калон ай биле медонед. Чом ҳами ҳами бозии бемаънитонро бирен як китоб бихонед, як даст ёр кунед. Ота мара пул те. Ота мадам пул те. Мара мета, мара. Мадам пул те. О, пулгирӣ осон ай. Ота дар заводи пул кор мекунад. Ота пул те, ота пул те. Хай бихон, бихон, бихон гуфтем мо фақат хондаистем куйна. Хондаистем. Пул тон метем мехонам, пул Гӯш кунед. метем. Ҳоли ма ҳар як кудоми шумо да савол метам, савол саволи мара донистен, ба пул метам туна. Фаҳмидед? Наша аввал мара савол тиёд. Якум савола ай додари кенҷигитон мепурсем. Фаҳмидед? Ку гав зан ки се кра ҳафт чанд мешавад? Се кра ҳафт? Тез бугӯ. 21. Офарин, офарин. Ана мешуд 21. Ана 20 сомонӣ. Охи 20 сомон аку? 20 сомон. 20 сомон. Бира нақш бихон. Майли таҷон. Тез кун. Ана саволи дуюм. Ма ма мегӯ, ма ма ма. Не, ма ма не. мегӯ. Не, охи. Не. Манижаҷон. Ҳурмат кардан дар кор духтарчара, е? Ана кун гап зан Манижаҷон ки 4 кра 9 чанд мешавад? 36. Е, молодец. Офарин, офарин, офарин. Ана тида 40 сомон. Ина. Бо нақш бихон. Фаҳмидӣ? А? Е, молодец. Қанд бизан. Хушрӯ бихон. Саволи сеюм. Навбати ман. Бо кия ҳами хути? Ку гап зан ки 3 ҷамъи 3 зарби 15 тақсими 20 чанд мешавад? 3 зарби 3 ҷамъи 15 тақсими 20. 3 зарби 6. Геота. Э, ҳами саволҳои қин додан та хубтар аз бу ки ман туда пул наметум.